бародаро касе ки подкаст кара ёфт ва ғолиб шид дар охири видео номаш эълон карда мешавад. Бародаро ҳамада салом алейкум. бародарое ки дар Москва ва Московский област қарор доранд, бародаро агар ки сроки регистратсияи шумо тамом шида боша, проблема ҳалшавандаи номро ки дар рӯи экран мебинед метавонед занг бизанед. И бародаро ба мошинои замонавӣ комфорт қати шуморо ба границаи Қазоқистон бурда гардонда меоранд. Дар раҳ ягон мушкилӣ намешавад. Чӣ мушкилие ки мешавад, гаи хати я ягон касиги хати худшон ҳал мекунад. бародарое ки дар ҷанговар бозингаро сум кор кардан мехоҳанд, метавонед ки ин корро ба асл кардед. Дар комментария закри пичида бигзаред, регистратсия кунед ва сум кор. баъзе одамо орзу мекунанд ки дар тамоми ҷо бишносаншон, машҳур бошанд. баъзеҳо орзу мекунанд ки бой бошанд, ягон тачкаи фасон дошта бошад, духтаро айдамшон бидаванд. Хай ҳар кас ҳар хеле орзу мекунад. Ва ҳаёти Арнольд Шварценеггерам қариб ки ҳамин хеле. Яъне ки бародаро Арнольд Шварценеггер зодаи амрико нест. Ай Австрия ба амрико омадани ӯ и орзуи ӯ буд ки постоянно ҳамин қадар орзу дошт ки ман ай Австрия ба амрико бирам ва баъдан машҳур шам. Бисёре мумкин надонанд аввал Арнольд заниматся мекард футбол. ва не ки дар ҳамун вақт дар ҳамун замон ки меган ай замона ақиб намон равиши ду качатсаву културистӣ мода буд. ҳамун вақт темада ҳамин хел буд. ва ин мешава бодибилдер, яъне ки кучаги када гап занем качок. ва барое ки орзуҳои худша амалӣ бигардона, Арнольд Шварценеггер ҳар рӯз тамрин мекард. рӯзое ки выходной буд, зал маҳкам буд, чикор мекард? Хонада не через дани треза медромад, зал тамрин мекард, мерафт. Анаира меган мечта, анаира меган орзу, ҳадаф. Анам хешида мекард. Ва албатта ки ин талошҳои ӯ беҷавоб намонд. ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес дохил аст ҳамчун одаме ки танаш ҳаматарафа, яъне ки идеалне. Бале одаме ҳастае ки качокай аида буз балатарай, яъне бале одаме ҳастае ки бицепсош ай бицепсои уда бузбалая. Хай чени ай нестане ки аидам ҳастае ки бузбалая. Пиздец. Метона ки аида бузбала боша, метона ки аида прессош бахват боша, зур боша. Не ки вақте ки обши саатнашини танара нигоҳ мекунӣ, мисли нестай. Агар мебуд хай дар китоби рекорди Гиннес дохил намешид. Ҳамчун одаме ки ягона дар планетаи Замин ҳамхели тана дорад. Воли бисёре мумкин савол бутанд ки ӯ чӣ намуд тамрин мекард барои ин хел тана кардан. Бисёре оз мегӯянд ки як рӯз пас бояд одам тамрин кунад. Бисёре мумкин мегӯянд ҳар рӯз тамрин кунад. баъзеҳо ҳатто мегӯянд ки дар як ҳафта 2 бор тамрин бояд кунӣ. Арнольд Шварценеггер бародаро тамрин мекард дар як рӯз 2 бор. соли 1967 ӯ дорандаи титули мистер Вселенной мешавад. Дар тамоми ҳаёти худаш ӯ ин званиро 4 бор гирифтагӣ ва 7 маротибаи дигар шидагии мистер Олимпия. Ва дар ҳамин ҷа ӯ режиссёра интересоват мекунад барои даъват кардан дар кино. Бале Арнольд Шварценеггер агар актёри идеални ҳам набоша, не қати актёрои худмон сравнид намекунем, дигаро қати агар сравнид кунем, ба муқоисаи дигар актёро агар айвода зурам набоша, не ки задачае ки дар ӯ гузоштагӣ буданд ба хубӣ айводаш мебуромад. яъне ки дар кинои Терминатор ҳамин намуд одами дар кор буд ки албатта танаш ҳам хел боша ва маргад накунад, яъне ки рӯпак назанад дар давоми тамоми кино. Фогзаи аҷоб бояд маргад намекард, не маргад мекард. вақте ки уже снимат кардаистанд, кадр гирифтаистанд, тамом мега маргад накард, бояд намекард. Айвода ин кор мебурояд Арнольд Шварценеггер. Ва дӯсто як фразае ки ҳама медона ва и дар бисёр ҷо мем шидагие, и ҳаст ҳамун фразаи I'll be back. I'll be back. I'll be back, Benny. I'll be back. She'll be back. I might be back. You'll be back. I'll be back. Ha. Дар асл бародаро ин фразаро Арнольд Шварценеггер неправильно талаффуз мекунад. Яъне ки правильно чӣ хел буд? Бояд мегуфт ки I'll come back. А не ки ай сабаби ки ин кор интересно метава, аҷоиб метава, ҳамин фразаро ҳамин хел мемонанд. Чӣ хеле ки Шварценеггер гуфт. Ай чӣ хотир Арнольд Шварценеггер ин хел хатогӣ мекунад? Бале бародаро, чӣ хеле ки мо гуфтем, Арнольд Шварценеггер забони англисӣ забони родной модарии худаш нест. Муҳаммад Али, инам ба фикрам ки ҳама мешиносад. Ва кадом одаме ки дар даст перчаткаи бокс пуштагия ё ин ки бокс ягон вақт заниматсия кардагия, нисбати и ҳурмати дига хел дорад. Муҳаммад Али дар оилаи камбағали оддӣ майнуш ба воя расидагия, яъне ки кӯдакии ӯда ин хел гапҳо ба мисли хирсандӣ кӯдакона, шодӣ ва обшим хеле гапҳо умуман дар славари ӯ набуд. Ва ҳамин хотира ки велосипеде ки ӯ ба пули ки худаш кор кардагия
харидагӣ буд, ҳамон хеле рафтор мекард, мисли ки ӯ як кӯи тилло боша барои ӯ. Сабаби якуме ки Муҳаммад Али боксёр шид, оянда чемпион шид, анами велосипеди ҳам буд. Яъне ки чӣ хел велосипеди ӯра медизданд. Баъди ҳами Муҳаммад Али заниматсия мекунад боксда, то ки случаи чиво ма бутонам хума ҳифз кардам. Ва бародаро тасаввур кунед, танҳо баъди 6 ҳафта Муҳаммад Али аллакай метавонад ки дар ринг ғолиб шавад. Яъне ки якум бои худша гузарондагия ва ғолиб шудагия баъди 6 ҳафтаина тамринш. Ва як методи ки скорости защита ва зарбаи худша ёне ки ҳаматарафа реаксияи худша тез кунад, ӯ мегуфт ки тарафи ма санг партоем. Тасаввур кунед бародаро тамрина. Дар карьераи худаш 108 муҳориба 118 Муҳаммад Али ғолиб омадагия ва 6 маротиба чемпион шудагия дар турнири перчаткаҳои тиллоӣ. Ва дар бораи карьераи профессионалиш боша, ба ғайр аз оне ки якчанд маротиба соҳиби титул шудагия, соли 1960 дар бозиҳои олимпӣ дорандаи ҷоизаи тиллоӣ шудагия. Стивен Хокинг ки намешноса ира? Бале, ман фикр мекунам ки одамое ки учёниёра, яъне олиморо агар ҳамаша нашносам, ира медонам. Не ки ман метавонам хато кунам ки мумкине одаме боша ки ира надонад. Не ки гап сари нест. Яъне ки зурии олим дар чие ки на дар теориҳое ки би худаш баровардагия, на дар откритиҳои олимиш, а дар оне ки дар ӯ состояние ки организми и қарор дошт, барои дигар одамо як баҳона мешид барои таслим шидан ва ҳеҷ кор накардан. Аллакай дар синни 21 солагиш Хокинга диагноз мемонанд: амиотрофический латеральный склероз ё ин ки бемории Лу Герриг. Яъне ки чӣ гуна беморие? Ин махсус бемории асабӣ аст ки оҳиста оҳиста одам айдаст мета идора кардани мушакоша, яъне ки наметавона идора кунад мушакҳои собствени худша. Яъне ки вақте ки одам идора кардан натона мушаки худша, медонем ки чӣ гап мешавад. ҳисоби паралич дад. Яъне ки мо мехоҳем ки дастмона биҷиқем ё ки ҳуй кунем, ин кор ба ёрдами сухаҷро ва мушако мешавад. Ва ин фармона чӣ мета? Асаб. Ай одама асабш ҳам хеле аст ки контроли мушакоша гум мекунад, айдаст мета. Ва духтуро мегуфтанд ки Стивен Хокингда як чанд сол мондагиай умри уда. Яъне ки хушбахтона ӯ зиндагӣ кард то 76 солагиша. Ва ин бемориш оҳиста оҳиста ба ҳамин дараҷае меравад ки аввал ҳама баданаш кор намекард, не ки гап зада метонид, яъне ки мушакҳои лицевояш кор мекард. Оҳиста оҳиста ҳам хеле мешавад ки гап зада ҳам наметонад. Яъне на мушаки забон, на мушаки рӯҳ ягонташ кор намекунад. Ва ин олим барои суҳбат кардан ба дигарон ва фикрҳои корҳои илмиша дигарода фаҳмонданда синтезатор речи истифода мебурд. Яъне ки махсус аппарат буд ки гапи ӯра синтезировать мекард, одамо мефаҳмиданд. Ин намуд аппарата барои ӯ сохтанд программистои компанияи Intel. Маҳз ба ёрдами ана ҳами олим бародаро ҳам тамоми ҷаҳон бисёр фактҳо медонад дар бораи чорни дара ки дар космос қарор дорад. Касе ки шинавида боша баъд дар ҳамин корҳои космосӣ интересоват кунад, медонад ки чорни дара чие. Ва ба ғайр аз оне ки ин олим дигар корҳои илмии дигар одаморо нол мекард, ба ғайр аз ин бо идеяҳои худша, теориҳои худша пешниҳод мекард. Яъне ки чӣ хеле ки мегӯянд критикуеш предлагай, баъзе одамои мо критикават мекунад, одама пас мезане, одама танқид мекунад, ту наметонӣ мегӯяне ки ба эвазаш худаш ҳеҷ предлагат намекунад, ба эвазаш худаш ҳеҷ кор намекунад. А Стивен Хокинг мекард. Яъне ташни аввал мекард, баъд ӯро пас мекард. Мисол гапе ки вселенная бесконечная, яъне ки беохира, ҳамин кайҳон охир надора, ин теорияра Стивен Хокинг гуфтагия. Ва як факт дига дар бораи ӯ ки дар вуҷуд доштани инопланетянинҳо ӯ бовар дошт, яъне ки мавҷудоте ки дар дигар сайёра зиндагӣ мекунанд, ба ғайр аз сайёраи Замин. Ва бародаро ягона хатаре ки одама таҳдид мекунад ва ҳамин сабаб метавонад одам нобуд шавад, ба гуфти Стивен Хокинг и пешрафтани искусственный интеллект буд, яъне технология, роботсозӣ, компютеризация. Ва гуфти ӯ ки оҳиста оҳиста ҳам хел мешавад ки программаҳо, робото, программаҳои мо корҳои чизое ки имрӯза мо мекунем дар сари робото мақсад ворид мешавад. Ҳам робото ҳам қадар зури мешавад ки метавонанд ки моро контрол кунанд ва баъдан мо ай дасти ӯ нобуд мешавем ва ҳобиса идорара ӯ ба дасти худшон мегиранд. Темпи ки технология пеш рафтаиса бародаро инем хеле мақсад аввал не хеле омадагӣ буд. Шумо тасаввур кунед ки телефони чормағзшиканакш мегуфтанд кай буд. Дар назари ма ки динако буд ҳамон чиз. Имрӯз тамошо кунед ки чӣ гуна айфон аст. Яъне ки аввали хеле омад, резко инем хеле шидагия. Ҳозир инем хеле рафтаиста скорости развития технология и хеле баракиб не, анам хеле баромадиста. Агар мо ҳамира контрол карда натонем, яъне ки правилна роҳш истифода бурда натонем, мумкин аст ки агар учёниё дар ҳамин ҷиҳатош фикр накунам, мумкин аст ки Стивен Хокинг прав бирояд. Барое ки ҳозир бисёр чизо автоматизировать шудааст. Ҳозир аст мошин бародаро ки пункт назначения назначат мекунӣ, мошин худаш мебарад. Ай пеш одам бирояд тормуз мекунад, светофора мефаҳма, ҳамаша мефаҳма, полосаи худша мефаҳма, дар пеш мошин резка беста ӯро мефаҳма. Яъне ки як хел одам да зурай мекунад. А шумо чӣ фикр доред дар ин бора бародаро?
дар комментария бинависин. Свободния комментария. Ва мегзарем бародаро ба ғолиби видеои пешина ки подсказкае ки мо дар видео пинҳон кардагӣ будем, яъне ки инами подсказка ҳастай бародаро. Касе ки намедона инами логотипи канал дар як ҷои видео пинҳон кардагӣ. Касе ки ҳам логотипа меёва менависа дар комментария ки ман ёфтум ва дар фалон минути видео дар фалон ҷош қарор дорад ва даниёи худша сразу ҳамҷа менависа, то ки ман бутонам қатъи одам худам алоқа кунам ва фирмени бакали SM Шарипова туфаш мекунем. Яъне ки бакал ҳастай бо тасвири логотипи ёфтагии хитон дар танаш. Ва дар видеои пешина боша бародаро ғолиб шид Муҳаммад Расул Нуронов. Табрик мекунам брат, номурод ҳастай, алоқа мекунем. В общем, ма приза роӣ мекунам.